Ягон ҷо мотор заводской, чи мотора нав сбор алиш каму, краска родной шай. Ягон ҷо чикидагӣ надорад. Гиҷои шастай на лицо. Ол мошин мойка каги нест. Ҳуҷҷат дора вади? О, ҳуҷҷат 100% як сола када метумаш. Хундай Аванте бачо американка солаш 2012, хоб спортивный, хоб номер ҳаст, задний камера, 4 та глушитель кор мекунад. Салон шанг мегирам бачо, салон шанг мебинед. Барош электропакет, мультирул. Коробка барои чи аст? Спортивный чор гулиштер овози баланд қате. Ин старт-стоп короче. Ама чип қате аст старт-стоп. Ва наворотош кор мекунад, коробка автомат, кондиционер қоидави кор мекунад. Ҳамаш как чор сидели. Ҳамаш как надо. Облук ҳам дорад. Хоб, авиои мотор 1.616. О, як мотор шам бигирем. Чанд қараз ход дора баъд яка? Кондиционериш қатъи, Хоб, нарх шава чанд сум гуфти яка? Хоб, бо муомила доро, хоб, номеро телефон тамом монем? Номери телефон дар ҷо ҳаст. Ком шавонем? 93 708 83. 93 708 82 83 бачо занг мезанем, касои да маъқул мешавад. Хоб, бо арзонам мекунанд. Ҳай бо ин ахтон дидем, хеле масъалаи задагӣ чӣ надорад. Чиста вагон аст. Документош нишон кун, як сола вагон аст. Опело Инсигина бачо солаш 2011. Хоб, ҳуҷҷатош 10-11 ҳуҷҷат дорад. Боз ҳам анҷо шахшува навор мегирем, бинед хай бохтон. Хоб, чор дарш электропакет. Салон шам састан мошин тоза хушрӯ. Хоб, салон шам бинед бачо. Хоб, мультирул, коробка автомат, кондиционерш кор мекунад, лифт сиденье, обогрев сиденье, хоб, люк ҳам дорад. Объёми мотораш 2.2, бензини холӣ. Хоб, нархша чанд сум шеф? 90 та. Номеро телефон тамом монем? 904 31 12 89. Бо мегзари охай ягон сумша. Хоб, занг мезанем бачаҳо, касои да маъқул мешавад, бо арзонан мекунанд. Мерседес ҳечка бачаҳо солаш 98-м. Хоб, ози ҳам анҷо шахшуба навор мегирем, бинед хай бохтон. Объёми мотор 2.8, бензини холӣ, 12-13 литр расход дорад. Ҳам даро шави ки шеф як салон шав гирем. Хоб, 233 ҳазор пробег дорад, коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад. Хоб, тонировка ҳам кардагия як. Ҳуҷҷат тонировкаш чанд хайба? 5 моҳ уҷа тонировка дора. Хоб нарх шава чанд сум гуфтӣ? 75 000 хай бо муомила дора, бо арзон ҳам мешава. Ҳам номрои телефон таву монем. Номрои телефон таву шей монем. 903 100 101 101 102 102. Опел Астра G бачо солш 99. Хоб номер дора, задний камера кор мекунад. Хоб то моҳи феврал авҷато шай. 4 баллон нав. Хеле баъди масъала ҳам задагӣ, пусидагиш. Онҷо задагӣ. Обузак салон шама гирим бачо, салон шама як бинем. Хоб коробкаш механика монитор. Кондиционерш кор мекунад, ха? Не, не. Намекунад? Хоб чанд хат пробег дорад? Бензин аю? Хоб аби мотор як шаш простой, ай бензини холи газ задагӣ нест. Аклиматоршам навай. Баъд и ҷои сумгирӣ чанд сум айрака? Ҷои сумгирӣ 33 000. 33 та? Хоб номери телефон таву монем. Ҳамно. 931 931 45 45 85 86. Хоб бачаҳо ман номеро шама мемонам, занг мезанед. Хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо ин нақдон нест ҳастаянд мошино. Toyota Corolla бачо, Corolla 2 солш 2006, хоб солш 2008. Хоб объёми моторш 1.6 16. Хоб оз ҳама ҷо шахшу манавор мегирем, бинем хай бохтон. Салон шаяк мегирем, салон шаяк бинем бачо. Всё бачо Corolla пурсидагӣ будан. Хоб барош электропакет ай. Хоб коробка автомат. Кондиционер кор мекунад, обогрев сидений. Мошинчаи тоза. Соҳиби ҷай. Соҳиби шу наумна. Мошин як даст гаштагиай бачо. Хоб задний камерашам кор мекунад. Ҳуҷҷатош чанд? То як солами ҳамаш аст. Як солами чанд сум нархаш? 73 та гуфтеста, савдо мекунем. Конкрет харидор бошад. Ҳам номро ҳамоно мешем, а? О, ай 70 поён. Хоб 949 99 90 40. Занг мезанем бачаҳо, хай бо муомила дорад. Бачаҳое ки Opel Vectra S пурсидагӣ буден, хоб ина якта солаш 2003. Хоб номер дора, объёми мотор 2.2 се пай. Хоб газу бензин. Хоб чанд хар аз худ дора бадами? Ами ду хай ами ҳисоб кун ки ами трассада 8 та мехӯрад. Дар чи 10 та 12 та. Хеле масъала ягон ҷои задагӣ чӣ надорад? Ягон ҷо мотор заводской, чи мотора нав сбор алиш каму, краска родной шай. Ягон ҷо чикидагӣ надорад. Ҷои шаста на лицо. Оли мошин мойка кагӣ нест. Ҳуҷҷат дора баъди? О, ҳуҷҷат 100% як сола када метумаш. Тарош маҳкама, салом шумо мегирем. Ҳамаш родной ша. 277 ҳазор пробег дорад. Коробкаш механика. Кондиционер кор мекунад, ха? Ҳамаш кор мекунад. Рождённый айда вагонои мошин. Я мойкаш мекунӣ, як ҷо овардиш? И да, дасти усто буда, ай дасти усто овардем. Хоб, нақша ва чанд сум гуфти, ака? Нақша. Ҳами чилта гуфтем, бо ягон чӣ муомила мекунам. Бисёр не, кам. Ягон сум мегзари, хоб? Ягон сум ша мегзари. Хоб, номро телефон табу монем. 988 04 30 93. Хоб, бачаҳо занг мезанед, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метавад. Хай бо ин ахтон нест ҳастаян мошин. Майли, Шакарҷон, зинда бошед.